ва устод мегуфт ки агар дар ҳамин Тоҷикистон завод дошта бошем ки мо аз гиёҳҳо дору тайёр кунем, на балки дору, аз гиёҳҳо приправа тайёр кунем ки ҳар як шахс дар хонааш приправа монад, қутича приправа монад, аз сари ин приправаҳо дар хӯрокҳояшон партоянд. ҳам фарзандояшон солим мемонанд, ҳам худашон, падару модар. ҳамин корро ташкил кардан дар кор, дар оянда агар шароит шавад кардан дар кор. Ин хел бо даст тайёр кардан беҳад қин аст. дар бисёр беморонро намешавад ёрдам карда. Агар завод ки бошад, метонем дар ҳар як хонадон аллакай ин гиёҳҳо бошанду бо ин гиёҳҳо дар хӯрокҳошон мепартоянд, аралаш мекунанд, аз ин гиёҳҳо истеъмол мекунанд, ҳама солим мемонад. ин фикру устодро ман аз худ кардам ва дар фикри худам мондам. соли 2014 буд ки мо боз ба Москав рафта, аз Москав мо баргаштем. ман сафар ба Украина кардам. дар Украина ки фармацевтияш беҳад пешрафтагӣ аст. ина папка эмблемаи Украина аз амонҷо харидам ва бо як гурӯҳ одамоне ки ҳам фирма доранд, ҳам заводҳо соз мекунанд, дар оҷо фармацевтика доранд, бо онҳо вохӯрдаму ва маслиҳат кардам ки дар Тоҷикистон заводе овардан дар кор ки аз гиёҳҳо мо тавонем дору тайёр кунем. ва ба ман амин технологияи сухии формро пешниҳод карданд ки аз гиёҳҳо тайёр карда мешавад ва чандин аппаратҳое ҳаст ки онҳоро харида овардан дар кор. мо ҳисоб китоб кардем ки дар маблағи $300,000 оварда дар инҷо часпонда мешавад. ҳамроҳии кораш устуҳо худашон мебиёнд, дар инҷо мечаспонанд ва бо ман нақшае доданд ки ман бояд барои ин завод ҷой соз кунам. вақте ки ҷойро соз кардем, онҳо метавонанд заводро оварда дар Тоҷикистон часпонанд. мо маслиҳатҳоро кардем ва маслиҳат ҳамин буд ки бояд мо 30% заводро пеш медодем ба соҳибони завод. хайр соли 2023 аввалош мо камтар корумон шикаст хӯрдем, камтар корумон безеб шуд, шикасти сахт хӯрдем. амин нақшаи мо қафо монд ва имрӯз ман мехоҳам ки ҳамин илму ҳунаре ки аз доктор Муллозур Тоҳирӣ ёд гирифтам, ҳамин қафо намонад ва дар оянда ҳаракат мекунам ки ҳамин орзуро ҳам амалӣ кунам. ҳатман ҳамон заводро оварда дар Тоҷикистон часпондан дар кор, аз гиёҳҳои Тоҷикистон ки дар таги пои мо гашта истоданд дору тайёр кардан дар кор, аз ҳичи якчи кардан дар кор. ва ин илмҳову ин ҳунарҳое ки аз устод ки омӯхтам қафо намуд. имрӯз мо ина аз гиёҳҳои Тоҷикистон, ина марҳамат, ино яке аз гиёҳҳои Тоҷикистон ҳастанд. мо имрӯз ҳаракат кардаистем ки калси тайёр кунем. калси барои устуғонҳои мулоим, остеопороз, устуғонҳое ки аз дарун тунук мешаванд. калси тайёр мекунем. ин калси устуғонҳоро бақувват мекунад. мо ин калсиро аз ғизоҳо тайёр мекунем, аз сухафруктҳо, аз гиёҳҳо, аз дигар маводҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамаш гиёҳҳо ҳастанду мева ҳастанд ва ин калси устуғонро бақувват мекунад. ва боз калсие ҳаст ки тайёр мекунем ки мағзи сари одамро кор мефармонад ва мағзи сари кӯдакро ҳам кор мефармонад, кӯдакро пешрафт мекунад. ҳама ин калсиҳо аз ҳамин гиёҳҳо тайёр карда мешавад ва бо дигар доруҳои тайёр карда мешавад ки аз ҳамин гиёҳҳои Тоҷикистон ҳаст. ва ин гиёҳҳо ҳар яктаиш бо меъёр тайёр карда мешавад. меъёрро мо медонем ва бо ин меъёри ҳамин гиёҳҳо, ҳамин сухафруктҳо ва ҳамин маводҳое ки ғизоҳое ки аз Тоҷикистон мегирем, доруи калси тайёр мекунем ва оҳиста оҳиста хоҳем ба ҳамон орзуамон мерасем.
ана ба касе ки маъқул бошад мо ина тайёр мекунем кальций, рақамҳои телефонҳоро мемонем. агар маъқул бошад ина пеш аз истеъмол кардани ҳамин маводи кальций анализ меспорем ва баъди табобат кардан боз анализ меспорем. результатро дар чашм мебинед ки ба шумо фоида мекунад. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.